Оста ҳайбата дилам ҳаво гирифт. Метарсум э? Ака, ҳеҷ натарси, ами қадар сода, ами я ҳой тарсиди, а? Не, хай, аку наметарсуму. Яки охи остатар ҳой те охи ба ми шарта ки. Аҳ, мусафед, мусафеде. Ҳа. Ами як минута ҳадаҳа баҳоната меёви, ҳа? Хай, ки без мо буфрам туро ҳой буту меша. Не, намешава. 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 Мо бояд қути ҳой бихӯрма? Ами ягон коре ма накардам ки тада маъқул шуда бошад. Не, маъқуле, ҳама корот маъқула. Маъқула? Ана, ана хел ҳой бите охи. Ана хели ҳой бите меша. Миам ҳой ту мешида ку. Хушрӯе ку. Коре мекунӣ ки вале ман меғалтам ай ҳаминҷа. Намеғалти, мустафеда, ки ман амтиро охи уд бари болои криша бурварда ҳой додесам охи. Хай, охи чу мусафед мешидӣ, дилат ҳаво мегирифта. Ҳамсоя? Лабай! Ҳамсоя. Ҳа. Ту паланги? О, Э, ман ҳамсоя, ман созӣ. Э, ман кохи ҳамсоя. Ай бай. Салом алайкум, ҳамсоя. Алайкум барсалом. Э, вой. Ман ку ҳамсоя омада ки. Э, вой, ҳамсоя, созен, тинҷике? Раҳмат, худат сози, тинҷи. Шукр, шукр, шукр. Э, вой. Мон, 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 ано хе рафтан гирин, о. Ах, хайрият. Ба хотири худат ман кардем ту пала. Диди хушрӯ ту. Хотири ҳамсоя беҳад баландай. Ҳо, ҳо, ҳо. Ай 10 та хеши дурам як та ҳамсояи наздик беҳтарай мегӯяд. Ҳо, ҳо. Ба мо чӣ ба қадри худат барои ҳамсоя нарасем? Ҳа, бошин, ҳамсоя, бошин. Я сахтар телефонтон, а? Не, не, соза, соза, соза. Соза? Ам ту хушрӯвай. Алим хе хушрӯвай, не фора. Ҳамсоя. Як ҳаёт қати ҳами кампир ҳами ту хиёл кардем ки ҳой рафтам. Э, ҳамсоя. Лабай. Ман як суоли хай кам кам вазбина ё кам кам сувукай, намедонам. Ха. Як суол қити омадигим пеши. Ай, ака, омадӣ, бугӯ, ҳа? Майли, бугӯ. Ҳоли бугум ё ки бага дар танҳоӣ хита бугум ё ки кай бугум? Не, агар бибин, агар шарм бидорӣ, ина кампири момуту бугум, бирова. Не, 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 бешармӣ неста. Шит, бугӯну бошам, бугӯ, иям иям шахси рӯзгор дидай. Ҳо, ман охи ҳамин шуморо мебинам ку, ҳамин оилаи хушбахт ку. Ҳа. Ҳамин чӣ хел ҳамин хиёл мекунем ки Лайлии Маҷнун пир шидан, камтарак умршон рафта, ҳамин ранги Лайлии Маҷнун метавен охи. Ҳо, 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 ҳо. Раҳмат, раҳмат. Ҳола хиёл мекунем, ин қадар ядгирӣ ту дӯст медорӣ, дар я вай чӣ меган, ин ҳамин Овлечак. Овлечак шиштен, бо худтон ҳамин суҳбат карда, ҳамин қадар завқум кард ки леки аку ман хай ҳамин одами безану хи чӣ хела маслиҳат мепурси ку ай одами кулон. Бупурс, Ҳо. бупурс, бупурс. Ман ҳамин аввал мехоҳам ки чӣ кор кунем ки аввали аввал мо бояд одами пулдор шавам, ҳамин пулдори калон бошум. Аввал ҳамин мисол чандта магазино дошта бошум, чандта нуқтаҳои савдо, сӯзишвории газ дошта бошум, ана баъд мошини пеши пеши дошта бошум. Ҳамин мошинам ки дошта бошум, баъди мошин ба мегум, ана як хона, як коттедж бисозум, коттеҷи хушрӯ бисозум, хушрӯи ба тами дилам андозум, ба тамоми ҳамин даидра букчае ку ҳама чӣ дошта боша, то ҳама чӣ дошта боша. Ана ба хай зиндагии очимо бубурум, додаром ёрдам кунум, ҳама ҳамсоём ёрдам кунум, ҳами серу пур бошум. Ана ба охирони охирон мехоҳам ки аку як ҳамин духтаре ки хушрӯро биёвум, як булула ки биёвум, зан бигирам. Ҳамин ма чӣ кор кунам ки ҳамин барои ҳамин кор кардан, чӣ кор кардан дар кор ай? Ту дар ҳақиқат мехоҳӣ ки соҳиби ҳамаи ҳамин хушбахтиҳо шавӣ? Мехоҳам ки соҳиби ҳамаи ҳамиҳо шавам. Гӯш кун. Ҳа. Агар хоҳӣ ки соҳиби алами хушбахтиҳо шавӣ, Ана чӣ кор кунам ки соҳиби ҳамин хушбахтиҳо шавам, ҳа? Хоҳӣ ки соҳиби ҳамаи ҳамин хушбахтиҳо шавӣ, то зан гирифтан та зан нагир.